ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборо мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо Умед Мирализода. ин шабу рӯзҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон барфу тарма воситаи асосӣ барои истеҳсоли қувваи барқ ва маҳсулоти кишоварзӣ маҳсуб меёбад. идомаи ҳаёт дар рӯи замин аз ин сарватҳои табиӣ вобастагӣ дорад. аз ин лиҳоз пешгирии обшавии пиряхҳо зарур дониста мешавад. обшавии барфу пиряхҳо, ки нигаронии ҷомеаи ҷаҳонро афзун намудааст, бо татбиқи ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Душанбе мавриди муҳокима ва хулосабарории ҷомеаи ҷаҳонӣ қарор мегирад. ҳолати аслӣ нишон медиҳад, ки дигаргуншавии иқлим ва баланд шудани ҳарорат ва пиряхҳои Тоҷикистон низ бетаъсир намондааст. Наврӯзчои Азизуллоҳ гузориш медиҳад. барфу тарма имрӯз воситаи асосӣ маҳсуб меёбад барои таъмини соҳаи кишоварзӣ бо оби полезӣ ва истеҳсоли энергияи сабз. яъне имрӯз ҳукумати кишвар бо қабулу татбиқи стратегияву барномаҳои давлатӣ имкониятҳои табииро барои рушди соҳаи кишоварзӣ ва энергетика муфид истифода мекунад. пиряхҳо ҳамин гуна қатра қатра об шуда ба дарё ва баҳрҳои калон табдил меёбад. мавзее ки ин пирях ҷойгир аст дар ноҳияи лахш онро дараи дароз ном мебаранд. ин макон яке аз ҷойҳои ҷолибу диданӣ барои сайёҳии кӯҳнавардӣ маҳсуб меёбад. ҳарорат дар ин ҷой тадриҷан баланд мешавад. то фасли тирамоҳ обшавии ин барфу пиряхҳо имконияти асосӣ барои таъмини зироат бо об ва манбаи истеҳсоли энергияи сабз маҳсуб меёбад. ҳоло дар Тоҷикистон дар маҷмӯъ тақрибан 12 000 пирях мавҷуд аст. дар фасли зимистон бо зиёд шудани боришоти сахти атмосферӣ пиряхҳои мо дар баландии кӯҳҳо ғизо мегиранд ва вобаста ба хусусиятҳои ҳаракатҳои даврии худ яъне ки обутоб меёбанд. агар ҳар чӣ қадаре ки дар фасли зимистон боришоти барф зиёд ба назар расад, ин аз он шаҳодат медиҳад ки пиряхҳо боз устувортар хоҳанд шуд. мавҷудияти ин пиряхҳо муҳити хуби зистро таъмин намудааст. аз ҷониби дигар бо амалигардонии ҳадафҳои стратегӣ барфу пиряхҳои Тоҷикистон барои рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ мусоидат мекунад. дар ин баробар дар раванди дигаргуншавии иқлим Тоҷикистон тавассути истифодаи муфид аз ин манбаъҳои гидроэнергетикӣ дар амалишавии ҳадафҳои рушди устувор дар сатҳи байналмилалӣ саҳми намунавӣ мегузорад. истеҳсоли 97% нерӯи барқ аз ҳисоби манбаъҳои барқароршаванда мисоли ҳамин аст. дар асоси пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қабули қаднома аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо дар ҷаҳон таҷлил мегардад. инчунин дар ҳамин асос 21 март ҳамасола рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо эълон шуда фонди байналмилалӣ оид ба масъалаи ҳифзи пиряхҳо таъсис дода шудааст. зеро имрӯз пешгирии обшавӣ бо суръати пиряхҳо яке аз мушкилоти асосӣ маҳсуб меёбад. бо назардошти ҳамин ҷомеаи ҷаҳон тибқи пешниҳоди сарвари давлати Тоҷикистон муттаҳид ва барои пайдо кардани роҳҳои ҳалли масъала чораандешӣ мекунанд. имрӯзҳо дар арафаи баргузории як конференси байналмилалии сатҳи баланд мо қарор дорем ки ин ҳам бошад аввалин конференси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳои Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад. ин ҳам боиси фахри ҳар тоҷикистонӣ бояд бошад ки кишвари нотакрори моро боз як бори дигар дар сатҳи ҷаҳон бо баргузории чунун конференсҳои сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ хоҳем кард. обшавӣ бо суръати пиряхҳо яке аз мушкилоти асосии имрӯзаи ҷомеаи ҷаҳон маҳсуб меёбад. ҳадафи асосии конференсияи байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо дар шаҳри Душанбе муттаҳид сохтани талошҳои ҷонибҳои гуногуни дахлдор барои натиҷабахшу комёб гардонидани ҳадафҳо ва ҳалли мушкилоти сайёра вобаста ба обу иқлим мебошад. истифодаи ба мавриди имкониятҳои табиӣ дар Тоҷикистон дар баробари ҳифзи манбаъҳои обӣ ҳамзамон ба рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ мусоидат намудааст. олами нодири ҳайвоноту наботот ва имконияти муфид барои ҷаҳонгардии кӯҳнавардӣ. ин пиряхи азим дорои тақрибан 20 шохоби ҳамин гуна хурд аст, ки дар баробари обёрӣ шудани зиёда аз 2000 гектар замин аз ҳамин ҳисоб ҳамзамон энергияи сабз истеҳсол мегардад. яъне ҷумҳурии Тоҷикистон бо амалигардонии ҳадафҳои стратегӣ дар татбиқи ҳадафҳои рушди устувор саҳми намунавӣ мегузорад. наврӯзшоҳи Азизуллоҳ, Искандари Саид, Давлати Файзуллоҳ, ахбор. давоми чанд сол аст ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Мурғоби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷиҳати таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ корҳои назаррас анҷом дода шуда
мушкилоти норасои барқ дар ин минтақа бартараф гардид. ин раванд бо амалинамоии лоиҳаҳои бунёди нерӯгоҳи барқи офтобӣ ва ё ба истилоҳи дигар лавҳаҳои офтобӣ даст дод ки рушди тамоми самтҳо дар ин минтақаи баландкӯҳи мамлакат таъмин гардида сатҳи неку аҳволии мардум рӯ ба афзоиш ниҳад. наврӯз сафаров ва фирдавс бобоназаров аз ноҳияи Мурғоб гузориш медиҳанд. ҳанӯз 5-6 сол қабл ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи як тарҳ дар ноҳияи баландкӯҳи Мурғоб бунёди нерӯгоҳи барқи офтобӣ ва ё ба истилоҳи дигар лавҳаи офтобиро рӯйдаст гирифт ва бо ба фаъолият пардохтани ин лавҳаи офтобӣ мушкилоти норасоии барқ дар ин минтақа пурра бартараф гардид ва имрӯз ин лавҳаи офтобӣ дар ҳоли хуб фаъолият дорад ва ҷиҳати дастрасии мардум бо барқи хушсифат мусоидати фаъол менамояд. яъне ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон расидан ба истиқлолияти энергетикиро аз ҳадафҳои стратегии худ медонад ва ҳадаф аст, бояд амалӣ шавад. дар минтақаи аз сатҳи баҳр баландтарини мамлакат ноҳияи Мурғоб аз ҷиҳати тавоноии калонтарин нерӯгоҳи барқи офтобӣ ин ҳам бо системаи муосиртарини гибридӣ бо тарзи амалкарди мухтор фаъолияти босамар дорад. амалишавии ин пурӯҷаи энергетикӣ дар доираи ҳадафҳои ҳукумати кишвар доир ба расидан ба истиқлоли энергетикӣ рӯйдаст гирифта шуда дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз барномаҳои мукаммал, ҷаддид ва калонҳаҷми энергетикӣ дониста мешавад. тарҳи мазкур дар ду марҳила амалӣ гардида он бо тавоноии 800 киловатт ба фаъолият пардохтааст. ин манбаи истеҳсоли нерӯи барқ бо назардошти фаъолияти боровари нерӯгоҳи барқи обии Тоҷикистон дар дастрасии сокинони ноҳияи Мурғоб бо барқи хушсифат нақши муассир дорад. нерӯгоҳи барқи офтобӣ ду марҳила иборат аст. якум марҳила соли 2019 ба анҷом расонидем ва дуюм марҳила бошад соли 2023. якум марҳила 200 киловатт аст. ин дуюм марҳила офтобӣ бошад 600 киловатт аст. бо инҳо бо якҷоягӣ бо нерӯгоҳи барқи обии Тоҷикистон ноҳияи Мурғобро бо барқ таъмин мекунанд. ҳар як қатори лавҳаи офтобӣ аз 140 батарея иборат буда теъдоди умумии онҳо беш аз 560 ададро ташкил медиҳад. танқисии норасоии барқ, имконоти номусоид ҷиҳати бунёди нерӯгоҳи барқи обӣ ва дигар омилҳои мавҷуда боис гардид ки ин лоиҳа маҳз дар ноҳияи Мурғоб амалӣ карда шавад. акнун ба фаъолият пардохтани нерӯгоҳи барқи офтобӣ ин ҳам чанд сол қабл ба тамоми мушкилиҳо нуқта гузошта ҷиҳати рушди бахшҳои хоҷагии халқи ноҳияи Мурғоб мусоидати фаъол намуд. дар замина бо таҷриба бунёди ҳамин гуна нерӯгоҳи барқи офтобӣ ҳамчунин дар ҷамоати деҳоти Аличури ноҳия ки дуртар аз марказ мебошад бо суръат идома дорад. ин тадбир дар ҳоле рӯйдаст гирифта шуд ки бо назардошти зиёдшавии аҳолӣ талабот ба нерӯи барқ низ бештар хоҳад шуд. тадбири мазкур дар заминаи нақшаи чорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ гардида тавоноии он нисбат ба лавҳаи офтобии маркази ноҳия дучанд хоҳад шуд. яъне ба он маънуст ки ҳукумати мамлакат бо амалӣ намудани ин ҳам барои таъмини аҳолӣ бо барқи хушсифату тозаи табиӣ мусоидат менамояд ва ҳам дар иҷрои бандҳои ҳадафи истиқлолияти энергетикӣ ҳадафи стратегӣ даст ба кор аст. дар ноҳияҳои Тоҷикобод ва Рашт бунёди сохтумони хонаҳои истиқоматӣ барои зарардидагони заминларза вусъат мегирад. аз рӯи маълумоти ситоди ҳолатҳои бартарафсозии оқибатҳои заминларза хонаҳои истиқоматӣ дар муҳлати пешбинишуда бунёд ва ба истифода дода мешаванд. гузориши ҳамкорони мо. дар ноҳияи Тоҷикобод бо мақсади бунёди хонаҳои истиқоматӣ барои зарардидагони заминларза дар мавзеи бехавф заминҷудо карда шудааст то аз рӯи лоиҳаи ягона манзилҳои нави хуштару замонавӣ ва ба талаботи сохтмони ҷавобгӯй аз масъулияи хушсифати ватанӣ бунёд карда шаванд. бо супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати суръат бахшидани корҳои сохтмонӣ аз рӯзҳои аввали сарзадани ҳодиса ба осебдидагон тамоми намуди кӯмакҳо расонида шуд то онҳоро ба ҷойҳои бехавф кӯчонида барои зисти муваққатӣ бо хаймаҳо таъмин карда шуданд. дар ин радиф як қатор вазорату идораҳои ҷумҳуравӣ вазифадор шуданд то дар сохтмони манзилҳои истиқоматӣ дар маҳалли навбунёд саҳм гузоранд. рафти корҳои сохтмонӣ дар маҳаллаи навбунёд бо маром идома дорад. бо супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми масъулияи сохтмонӣ ба маҳаллаи навбунёд ба мардуми зарардида пурра дастрас гардидааст. мо
کوشش به خرج میدیم که بیناهای نو رو در مهلت کوتاه‌ترین با صفت بلند سری وقت به استفاده دهیم. در ناحیه رشت برای ضرردیدگان زمین لرزه در دهه زرنگک جماعت دهاتی هیچبارک قطعه‌های زمین جدا کرده شده است تا منزل‌های نو استقامتی وابسته به شرایط محل با طرح زمانوی بنیاد کرده شوند. سرعت کارهای ساختمانی از روی نقشه و جهد و تلاش کارگران در محل نوبنیاد خیلی هم پیش رفته ایستاده است تا در مهلت کوتاه ضرردیدگان زمین لرزه صاحب منزل‌های نو استقامتی و دیگر شرایط زمانوی شوند. الکی در این محله نوبنیاد یک قطار انشاءات قامت افراخته در رفت کارهای ساختمانی برابر کارگران دائمی، افسران و سربازان وزارت مدافعه، کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافع گرجدنی کمک نموده ایستادند تا سرعت کارهای ساختمانی از نقشه بیشتر انجام داده شود. در پرتو دستور و غمخواری‌های بشردوستانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای اجرای کارهای بنیاد منزل‌های استقامتی، اگنتی ذخیره‌های دولتی همه نمود مسائل ساختمانی را به دهه‌های ضرر دیده رسانیده ایستادند تا بنیاد خانه‌های استقامتی در مهلت پیش بینی شده و با صفت بلند اجرا کرده شوند. از حساب حکومت جمهوری تاجیکستان با سپارش رهبر دولت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تمام مسائل ساختمانی دسترس شده است. کار با یک سرعت بلند رفته ایستاده است. حرکت داریم که پیش از سردی‌های زمستان این خانه‌های ضرردار سپاریم. در این محله که ما هستیم 30 خانه که پورا ضرر دیده بودند از دیوارهای بالا کوچانیده شده. در این موضع خانه‌ها را ساخته ایستادند. رفت کارهای برطرف‌سازی عاقبت‌های زمین لرزه در ناحیه‌های تاجیک‌آباد و رشت تحت نظارت بی‌واسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان قرار داشته تمام ساختارهای دخلدار بهر آن جد و جهد دارند تا منزل‌های استقامتی ضرردیدگان زمین لرزه در مهلت پیش بینی شده به استفاده داده شوند. ایدیگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از منطقه رشت. در شهر کنیبادان با مقصد فراگیری بیشتری کودکان به مؤسسه‌های تامکتبی بنیاد اینفرаструктури замонавии таълиму тарбия ва таъмини иҷрои супоришҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба роҳандозӣ ва омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар муассисаҳои томактабӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ мешаванд. тафсилоти бештар дар гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбони Қурбон. با دستگیری‌های حکومت مملکت سالهای آخر در شهر و دهات کنیبادان جهت رشد ساحه معارف و فراهمسازی شرایط مساعد برای تعلیم و تربیت نسل نورس کارهای نظررس به انجام رسانیده می‌شود. در زمینه پشتیبانی از اقدامات سازنده دولت و حکومت مملکت به استقبال جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر بنیاد بناهای خوش‌طرح و زمانوی 3 کودکستان با تمام شرایط ضروری تعلیم و تربیت جریان دارد. بنیاد این انشاءات نو و بهترسازی شرایط تعلیم و تربیت کودکان مساعدت می‌نماید. همزمان در پرتو دستور و سپارش‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اوید به راه‌اندازی و آموزش زبان‌های خارجی در مؤسسه‌های تامکتبی نیز اقدام‌های مهم و ضروری عملی می‌گردند. بهر اجرایش قرار حکومت جمهوری تاجیکستان آید به برنامه دولتی تکمیل تعلیم و آموزش زبانهای روسی و انگلیسی در جمهوری تاجیکستان برای دوره‌های تا سال 2030 در مؤسسه دولتی تعلیمی تا مکتبی رقم 1 نور رابعه نیز آموزش زبانهای روسی در یک هفته 4 مراتبه به راه مانده شده است. آموزگاران کودکستان ما صاحب کسب بوده هنگام مشغولیت از عیانیت‌ها و واسطه‌های تکنیکی حاضر زمان به سه استفاده می‌برند. تربیت نسل نورس در اصل خیلی دشوار و زحمت طلب می باشد و پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در پیام به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان به مسئله معارف وضع تحصیل در مکتب‌ها و تربیت در مؤسسه‌های تامکتبی توجه مخصوص ظاهر نمودند. در مؤسسه
дар ду гурӯҳҳои калон ва омодагӣ машғулиятҳои таълими забони русӣ ва хориҷӣ аз тарафи омӯзгорони соҳибтаҷриба ба роҳ монда шудааст. Машғулиятҳо аз рӯи барномаи таълимӣ ҳафтаи 2 маротиба ба роҳ монда шудааст. ҳамаи омӯзгорон аз воситаҳои техникӣ аз роҳи усулҳои инноватсионӣ истифода бурда омӯзиши забонҳои русӣ ва англисиро ба роҳ мондаанд. кӯдакистонҳои рақами 1 ва 4 аз муассисаҳои муваффақи тарбияӣ то мактаби насли наврас ба ҳисоб рафта, дар ин ҷо барои гузаронидани машғулиятҳо аз ҷумла омӯзиши забонҳо тамоми шароитҳои зарурӣ муҳайё буда, омӯзгорони баландихтисос тарбиятгирандагонро сабақ меомӯзанд. бо мақсади ташаккули ҳаматарафии кӯдакон бошад, мунтазам чорабиниҳои таълимӣ, фарҳангӣ ва варзишиву солимгардонӣ баргузор карда мешаванд. собир аюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри Конибодом, ахбор. дар муассисаҳои таҳсилоти олию миёнаи шаҳри Кӯлоб иштирокчиёни озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ сол то сол зиёд мегардад. соли ҷорӣ довталабон барои иштироки фаъолона намудан дар ин тадбир аз имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода намуда ҳамаҷониба омодагӣ дида истоданд. гузориши Олим Носирзода. афзоиши ҳамасолаи иштирокчиёни озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Кӯлоб нишон аз ҳавасмандии бештари сокинон, махсусан наврасону ҷавонон ва то рафт беҳтар гардидани шароити илмомӯзӣ дар муассисаҳои таълимӣ мебошад. тибқи маълумот соли равон дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз шаҳри Кӯлоб 753 нафар дар даври шаҳрӣ иштирок намуда 71 нафари онҳо ба даври вилоятӣ роҳ хат ёфтанд. соли гузашта дар даври ҷумҳуриявӣ озмун аз шаҳри Кӯлоб 9 нафар ғолибият ба даст оварданд ки яке аз онҳо хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 Малика Ҳасанова соҳиби шоҳҷоизаи озмун гардид ва ғолибияти ӯ ҳавасмандии дигар муҳассилинро низ барои иштирок дар озмунҳо бештар намуд. زیاده از 600 کتاب، 666 شعر، 250 حکایت، 250 افسانه، 300 تزگویک و 300 چیستان از بر نمودم. واقعا هم کتاب است که با نور دانش و معرفت خود راه مردمان را روشن ساخته باعث فخر عالمیان گردیده است. آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است وسیله مهم است برای جلب بیشتر خوانندگان به کتاب و کتابخوانی. من در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است از روی نمینت ادبیات بچگانه اشتراک کرده استادم و من طول 3 سال است که در این آزمون اشتراک می‌ورزم و در دور شهری و ولایتی سزاوار جای دوم و سوم گردم و این سال در دور شهری سزاوار جای اول گردم و من نیت دارم که در دور جمهوریوی سزاوار شاهجایزه گردم. омӯзгорон роҳандозии озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявиро аз муҳимтарин василаҳои соҳибилмгардонии насли ояндасоз дониста барои расидан ба ин ҳадафҳо тадбирҳои муҳиму манфиатбахшро амалӣ карда истодаанд. аз ҷониби сарвари давлат президенти маҳбубамон пешвои миллат ҷаноби олӣ роҳандозӣ намудани озмунҳои ҷумҳуриявӣ хонандагони мо бисёр ба ин масъала бисёр шавқу завқу рағбати зиёд доранд аз ҷумлаи устодонашон омӯзгорон имсол боварӣ ҳаст ки дар илм фуруғи маърифат дар ҷумҳурӣ мо сазовори ҷой мешем ва дар фуруғи субҳи доноиам дар тоҷикистон ватани азизи манам бояд дар ҳамин рӯия ба воситаи ҳамин озмун мо метавонем ки ҳамин ихтисосмандонро тарбия карда ба воя расонем. соли 2024 дар даври ҷумҳуриявии озмуни илм фуруғи маърифат 18 нафар аз шаҳри Кӯлоб ширкат намуда 6 нафар ғолибият ба даст оварданд. тибқи иттилоъ имсол дар даври муассисавии озмуни мазкур аз миёни 9201 нафар иштирокчӣ 1972 нафар ба даври шаҳрӣ роҳ ёфтаанд ва имрӯз иштирокчиён ба даврҳои минбаъдаи озмун омодагӣ дида истодаанд. ман пеш аз ҳама бо ёрии падару модарам ва омӯзгорони муассисамон ба ин ҷоҳо расидам. من بعد از این میخواهم وقتهای خالیگی خودم را با خواندن کتاب‌های بدیعی صرف نموده در دورهای سیوم و چهارم سزاوار جای نمایان گردم. اقدامی نجیبانه حکومت مملکت جهت عملی سازی آزمون‌های جمهوریوی دوام چند سال اخیر علاقه نتیجه‌های دلخواه به بار آورده سطح علم آموزی و توجه شهروندان به کتابخوانی در قلمروی کشور در حال رشد و پیشروی قرار دارد. علیم ناصرزاده، خورشیدی نادرخان، شهر کولاب، اخبار. 26 май дар шаҳри Душанбе
озмуни ҷумҳуриявии малакаи касбӣ оғоз гардид. тадбири мазкур 2 рӯз идома карда, раванди он зери таваҷҷӯҳи мутахассисони ҳирфавӣ, назорат ва ҳакамӣ мегардад. гузориши шаҳзоди Идибек дар ин хусус. дар маросими ифтитоҳи чорабинӣ масъулини кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, роҳбарону омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии касбӣ ва иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявӣ малакаи касбӣ иштирок намуданд. қайд гардид ки озмуни мазкур дар доираи дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади соҳибкасб гардонидани сокинони мамлакат гузаронида мешавад. қайд гардид ки дар ҷаҳони муосир бе доштани ҳунар ва ё ихтисоси мувофиқ шахс наметавонад мавқеи худро дар ҷомеа пайдо кунад ва рӯзгорашро пеш барад. озмуни мазкур байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии касбӣ аз рӯи ихтисосҳои барқчӣ оид ба таъмири қисмҳои барқии мошин, челонгар оид ба таъмири муҳаррики мошин, кавшергарӣ, барқию газӣ, ҳисобдор бо донистани компютер, системаи компютерӣ ва интернет технология, дуретгар, дузанда, монтиёри барқӣ оид ба таъмир ва хизматрасонии таҷҳизоти барқӣ, тракторчӣ, мошинистӣ, истеҳсолоти кишоварзӣ ва челонгар оид ба тайёр намудани ҷузъҳо ва қисмҳои техникӣ санитарӣ гузаронида шуд. мақсад аз баргузории озмуни малакаи касбӣ миёни хонандагон ин ҳам бошад албатта сайқал додани касбияти онҳо ва тарғиби касбҳои гуногуни коргарӣ миёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии касбӣ мебошад ва мо метавонем ба ин васила мутахассисони дорои касбияти олие ки дар бозори дохилӣ рақобатпазиранд омода намоем. иброз гардид ки давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади фардои дурахшони наврасону ҷавонон ва тамоми шаҳрвандони кишвар барои омӯзонидани касбу ҳунар тадбирҳои муассирро амалӣ менамояд. озмуни ҷумҳуриявии малакаи касбӣ аз 2 давр иборат буда, даври якуми он байни хонандагон аз рӯи 15 ихтисос доир шуд. дар даври якуми озмун аз рӯи 15 ихтисос беш аз 1150 нафар хонанда аз муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии касбии шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо супоридани имтиҳон аз рӯи фанни таълимӣ ва нишон додани маҳорат аз рӯи ихтисос иштирок карданд. аз ин шумора 250 нафар ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифтанд. дар доираи эълони солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф дар шаҳри Исарафшан даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии техникони Наврас баргузор шуд. дар ин чорабинӣ аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд хонандагони муассисаҳои таълимӣ иштирок карда маҳсули дастони хешро ва аъзои ҳакамон пешниҳод намуданд. дар ин хусус Фирдавс Умаров иттилоъ медиҳад. ин мошин истеҳсоли давлатҳои хориҷа нест. инро ихтироъкори навраси шаҳри Исарафшан Ҷабборов Самир дар озмуни вилоятии ихтироъкори Наврас ба намоиш гузоштааст. дар мактаби интернети шаҳри Исарафшан бо мақсади ҷалби бештари хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба маҳфилҳои техникӣ, бедор намудани завқи онҳо ба омӯзиши техникаву технология, ихтироъкорӣ, вусъат додани интихоби касб дар байни хонандагон ва дар доираи эълони солҳои 2020-2040 ҳамчун 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф озмуни вилоятии техникони Наврас баргузор гардид. ҳадаф аз ташкили озмуни мазкур пеш аз ҳама ҷалби хонандагони зинаҳои дуюму сеюми таҳсил ба фанҳои дақиқу риёзӣ ва дарёфти истеъдодҳои нодир дар самти ихтироъкорӣ ба шумор меравад. бояд гуфт ки дар озмуни вилоятии техникони Наврас аз 18 шаҳру навоҳи вилояти Суғд довталабони асил ҷамъ омада маҳсули dastoни онҳо аз қабили электромобил, роботи худкор, чароғики интеллектуалӣ, техникаи кишоварзӣ, дизайни хонаҳои истиқоматӣ ва дигар намуди техникаҳо дар маҷмӯи зиёда аз 100 намуди ихтироъкорӣ пешниҳоди аъзои ҳакамон гардонида шуд. қайд гардид ки дар миёни довталабони озмуни вилоятии техникони Наврас истеъдодҳои нодир низ ба қайд гирифта ҷиҳати мунтазам машғул гардидани онҳо ба омӯзиш ва ихтироъкорӣ дастурҳои муфид пешниҳод гардид. озмун ин як зинаест ки дар он хонандагон иштирок намуда дар озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат соҳиби
малака ва истеъдодҳои нав мегардад. тазаккур бояд дод ки озмуни вилоятии техникони наврас аз 4 даври асосӣ иборат буда, довталабон аз рӯи шартҳои радиоконструкторӣ, авиамоделӣ, мошинҳои ояндаи коинот, автомоделӣ, эҷодкорӣ ва навоварӣ, ихтироъкорӣ, роботсозӣ, барномасозӣ ва моделҳои вазнину калонҳаҷм аз ҷониби комиссияи босалоҳият санҷида шуданд. гуфта шуд ки ташкил ва баргузории чунин озмун олимпиадаҳои равияи илмҳои дақиқ ва риёзӣ амалисозии сиёсати дурбинонаи роҳбари давлат ба шумор рафта, мақсаду мароми ташкили озмунҳо пеш аз ҳама рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, пайвастани илм бо истеҳсолот, тавсеяи ихтироъкорӣ ва навоварӣ маҳсуб меёбад. ҳамин аст ки имрӯз аз ҷониби аъзои ҳакамон, ғолибони даври навбатии озмуни вилоятии техникони наврас муайян ва бо диплом, сипоснома ва тӯҳфаҳои пурқимати мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилоятии Суғд сарфароз гардонида шуданд. дар ин замина ғолибони ҷойҳои якуму дуюму сеюм барои иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат роҳхат пайдо намуданд. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, шаҳри Истаравшан, Ахбор. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахбор ба поён мерасад. дар нашрҳои минбаъда ҳамкоронамон шуморо бо хабару гузоришҳои нав ошно менамоянд. хайр, то нашрҳои минбаъда.